ассалому алайкум подписчикони азиз, умедворам ки ҳама каса сиҳат сарбаланд хонобод инҷ ҳастед. хуш омадед ба канали Бохтар Сиди. бародарон азиз, як сарғанаҷини шведӣ навор мекунем баҳри шумо. Яктаи лайка дареғ надоре наворҳои мо баҳри шумо баҳри наворҳои мо яктаи лайка бизанед. бародарон азиз, мол беҳтарина иншоалло. тамошо кунед, хушу камтар маълумот дитем дар бораи мол мегзанем. баъд ба нархи навои мол қарор дорад дар шаҳри Бохтар, собиқ ном Қурғонтепа. бародарони азиз, мол иншоалло ки беҳтарин мол аст. свечам свети назай, молаки ғавсай, чочпари хубам дора. касе ки мол куна иншоалло раҳматам мега. бародарон аз хишру аҳамият як ғавси мола бибинед. иншоалло ки синаш сафед, чочпари сафеди хуб дора, қафошам ғавси хушвай мола. касе ки мол куна иншоалло раҳматам мега. тамошо куна бор 4 кунҷа мола бе ягон пауза, бе ягон шинавор мекунем. бародарон аз тамошо кунед. хушу бозам такрор шавад, мол қарор дорад дар шаҳри Бохтар. рақамои телефони мо 917 38 98 78. дар ин рақамо ватсап имо ҳаст. занг бизанед, харидорӣ кунед. касоне ки ба шаҳри Бохтар харибанд метавон ки биёянд дар хона айпеши мола бибинанд, баъд харидорӣ кунанд. фикр ақидатотон дар зери комментария бинависед. яктаи лайка баҳри ҳамин мол дареғ надоре. бародарон аз мегзанем ба нархи навои мола. нархи дастрас аст. 13000 сомонӣ муомила дорад. доставка ба тамоми шаҳр ноҳияи вилояти хатлон. занг бизанед, харидорӣ кунед. бародарон азиз, мол иншоалло ки беҳтарин мол. масъалаи ҳамаи аҳлиш ҳамаш созай. ягон кам дида намешавад. амо касе ки мол шиносай, худаш мола вибр мекуна. свети мола ҳамаи шароитош. мол ҳоли дандон парсагӣ нест. дандон и сорт мола камтар шохдароз мешаванд. бародарон азиз, ягон камбудӣ надорад. мол гусала ёли дандонош ҷалсеян ки чанд қай бугӯй. як бор дигар хушрӯ бибинед. иншоалло ки мол беҳтарино шавад. бародарон азиз, мол стойкаи хубам дорад. иншоалло стойкаашам ҳамаш пой давияд. хушу тамошо кунед. бозам такрор шавад. бародарон аз як бор дигар рақамои телефона мегзарем. рақамои телефони мо 917 38 98 78. дар рақамо ватсап имо ҳаст. нархи мо 13000 сомонӣ муомила дорад. нархшам нархи дастрас. иншоалло ки молам беҳтарин ношад, беҳтарин шавад. занг бизанед, харидорӣ кунед. касе ки дар шаҳри Бохтар қабе як бор дигар такрор шавад, аз пеш дар хона бибинад, бо хубтару беҳтар мешавад. то наворҳои оянда, худоҳофиз.